Ассалому алайкум бинандаҳои азизи гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон бо шарҳи хабару гузоришҳо манзури шумо менамоем. Дар студия Ёр Муҳаммад Самадов ва санаобари Абдулҳамид. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар партави сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбирҳои созандагиро ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати таълиму тарбия ва бунёди муассисаҳои наву замонавӣ вусъат мебахшанд. Танҳо дар соли 2019 сохтмон, таъмир ва навсозии 21 иншооти муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба нақша гирифта шудааст, ки нисбат ба 15 соли пеш бесобиқа арзёбӣ мегардад. гузориши Зоир Тағоимрод. соҳаи маориф ва илм дар меҳвари асосии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дода шудааст ва маҳз бо ҳамин мақсад роҳбарияти шаҳри Душанбе ба ин масъала диққати махсус зоҳир менамояд. дар доираи корҳои ободонӣ то санаи таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 21 мактаби наву замонавӣ бо 37976 ҷойи нишаст сохта ба истифода дода мешавад, ки ин талаботи ноҳияҳои пойтахтро барои бо ҷойи нишаст таъмин кардани хонандагон пурра қонеъ мегардонад. маврид ба таъкид аст, ки дар доираи ташаббусҳои шоёни пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарияти шаҳри Душанбе ҷиҳати сазовор истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва бо мақсади боз ҳам ободу зебо гардондани пойтахт соҳибкорони ватанӣ дар бунёди муассисаҳои нави таълимӣ саҳм мегузоранд. дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе имрӯз сохтмони 3 мактаби наву замонавӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 65 дар ноҳияи Шоҳмансур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ёқут 2000 бо тарҳи зебову замонавӣ сохта мешавад. аз рӯи иттилоъ корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот 28 августи соли 2018 оғоз гардида барои анҷоми босифати корҳои сохтмонӣ 150 нафар кору фаъолият доранд. роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ёқут 2000 бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои ободкоронаи роҳбарияти шаҳри Душанбе кӯшиш менамояд, ки барои ободии пойтахтамон саҳми худро гузорад. муассисае ки айни ҳол корҳои сохтмонияш идома дорад, аз 4 ошёна ва таҳхона иборат буда дорои 38 синфхона барои 1720 хонанда пешбинӣ шудааст. то имрӯз зиёда аз 70% корҳои сохтмонӣ анҷом ёфтааст ва ҳоло бошад бо ҷалби коргарон ва мутахассисон корҳои рангу боркунӣ идома дорад. ҳамаи таҷҳизоту дастгоҳҳо дастрас гардидааст ва баъд аз пурра ба анҷом расидани корҳои ороишӣ ҷиҳозонида мешаванд. бино аз ду қисмат иборат мебошад. аз рӯи тарҳ дар қисмати асосӣ синфхонаҳои васеи лингафонӣ, физика, химия, биология, ҳунарҳои мардумӣ, синфхонаҳои барҳавои таълими меҳнат, утоқҳои омӯзгорон ва дар қисмати дуюм бошад толори васеи варзишӣ, китобхона, маҷлисгоҳ барои 300 ҷойи нишаст, ошхона барои 250 нафар ва дигар шароити арзанда сохта шудааст. айни ҳол бо ҷалби мутахассисон насби дару тирезаҳо, лифт, рангуборкунӣ ва дигар корҳои ободонӣ идома дошта масъулон кӯшиш доранд, ки иншооти мазкурро то оғози соли нави хониш омода созанд. муассисаи мазкур бо назардошти талабот ва бо мақсади саҳм гузоштан дар ободии диёр сохта шуда аз 4 ошёна, таҳхона, 38 синфхонаи таълимӣ иборат мебошад ва барои 1720 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. барои анҷоми босифати корҳои сохтмонӣ таҷҳизоту дастгоҳҳои муосири пурқувват дастрас карда шуда пас аз рангуборкунии бино ва анҷоми корҳои ниҳоӣ васлу насб карда мешаванд. таъмиру навсозии муассисаи мазкур бо фармоиши муассисаи давлатии раёсати сохтмони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз тарафи ширкатҳои сохтмонии дорои имконоти васеъ ва бо ҷалби мутахассисони соҳибтахассус анҷом дода мешаванд. идомаи ахбор бо мақсади эҳёи анъанаҳои миллӣ ва оммавӣ гардонидани суннатҳои беҳтарини нонпазии ниёгон, тарғиби эҳтиром ба нон ва ҳунари нонпазӣ, намоиши пухтани навъҳои гуногуни нони минтақаҳои мамлакат, ҳавасмандкунии шаҳрвандон барои сарфакорона ва моҳирона пухтани навъҳои гуногуни нони минтақаҳои ҷумҳурӣ дар шаҳри Душанбе, озмуни нон ва маҳсулоти нонӣ таҳти унвони нон шудам шоистаи ҳархон шудам баргузор гардид. гузориши хабарнигарони мо. дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе даври шаҳрӣ озмуни нон ва маҳсулоти нонӣ таҳти унвони нон шудам шоистаи ҳар хон шудам баргузор гардид.
дар он ғолибони даври аввали озмуни 4 ноҳияи шаҳр дар сатҳи маҳалла, шаҳрак ва ноҳия иштирок намуда беҳтарин анвои нон ва маҳсулоти нониро пешкаши иштирокчиён ва тамошобинон намуданд. ҳадафи асосии баргузории озмуни нон ва маҳсулоти нонӣ аз эҳёи анъанаҳои миллӣ ва оммавӣ гардондани суннатҳои беҳтарини нонпазӣ ниёгон, тарғиби эҳтиром ба нон, деҳқон ва ҳунари нонпазӣ, намоиши пухтани навъҳои гуногуни нони минтақаҳои кишвар, ҳавасмандкунонии шаҳрвандон барои сарфакорона ва моҳирона пухтани навъҳои гуногуни нони минтақаҳои ҷумҳурӣ ба наслҳои оянда, мерос гузоштани тарзу усули пухтани нонҳои гуногуни миллӣ, ҳарчи бештар эҳё ва тарғибу ташвиқ кардани намудҳои нон иборат мебошад. озмун дар се давр: даври аввал дар доираи маҳалла, деҳа, деҳот ва шаҳрак, даври дуюм дар сатҳи шаҳр, ноҳия ва вилоят ва даври сеюми он дар сатҳи ҷумҳурӣ гузаронида мешавад. барои муайян кардани ғолиби озмун сину соли аз 18 боло муқаррар гардида, иштироки мардону занон маҳдуд карда намешавад. зимни муайян кардани ғолибон ба сифати нон ва маҳсулоти нони миллӣ ва ороиши он бо маҳсулоти гуногун ва дигар шартҳо диққати махсус дода мешавад. ғолибони озмуни нон ва маҳсулоти нонӣ таҳти унвони «Нон шудам, шоистаи ҳар хон шудам» бо дипломҳои дараҷаи 1, 2 ва 3 ва ташаббускорону роҳбарони ташкилоту муассисаҳое ки дар он фаъолона иштирок намуданд бо ифтихорнома ва сипоснома сарфароз гардонида мешавад. Аҳлиддин Нурлони Қадами Нуралӣ барои барномаи ахбор. имрӯз бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар боғи кӯриши кабир фестивали яхмос ва обҳои ташнашикан доир гардид. ҳадафи баргузории фестивали яхмос ва обҳои ташнашикан дастгирӣ намудани корхонаҳои истеҳсолкунандаи ватанӣ, тарғиби маҳсулоти миллӣ ва муаррифии маконҳои сайёҳии пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе мебошад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Муҳаммад Муминзода ва Алишер Негматов. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи баргузории фестивал, намоиш, ид ва озмунҳои анъана ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2021 дар боғи кӯруши кабир фестивали яхмос ва обҳои ташнашикан доир гардид ки дар он як қатор корхонаҳои истеҳсолии яхмос ва обҳои шифобахш аз вилоятҳои Суғду Хатлон, вилояти Бадахшон, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе навъҳои гуногуни маҳсулоти истеҳсол намудаи худро пешниҳоди сокинону меҳмонони пойтахт намуданд. меҳмонон ва сокинони пойтахт дар фестивал имкон пайдо карданд ки аз яхмосҳои дӯстдоштаи худ ва обҳои шифобахши кишвар истеъмол намоянд. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур агар аз як ҷониб муаррифии маҳсулоти дохилӣ ва ҷалби сайёҳон бошад, аз ҷониби дигар имкон фароҳам меоварад ки истеҳсоли худӣ афзоиш дода шуда, рақобатпазир будани худро дар баробари маҳсулоте ки аз хориҷ ворид мегардад намоиш диҳанд. дар оянда кӯшиш ба харҷ медиҳем ки маҳсулотҳои беҳтар, маҳсулотҳои хубтар барои ҳамватанон, барои ватани худ истеҳсол намоем. истеҳсолкунандагони ватанӣ ба ин фестивал беҳтарин маҳсулоти худро пешниҳод намуданд. сокинону меҳмонони пойтахт бо хушҳолӣ аз ин фестивали ҷолиб дидан намуда, бо харидорӣ аз ин маҳсулот худ ва фарзандонашон лаззат бурданд. дар доираи ин чорабинӣ ҳамчунин озмуни беҳтаринҳо баргузор гардид ки ҳайати ҳакамон ба онҳо мақоми муайян гардидаро вобаста ба фаъолият, сифати маҳсулот ва серхаридор будани онҳо тақдим намуданд. дар охир ба ғолибони озмун сертификат ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. дар 6 моҳи аввали соли 2019 шумораи кишварҳое ки бо ҷумҳурии Тоҷикистон муносибатҳои дипломатӣ барқарор намуданд ба 173 адад расидааст. ин нукта зимни нишасти матбуотии Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон бо намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохиливу хориҷӣ зикр шуд. гуфта шуд ки дар ин давра беш аз 300 ҳайати гуногун сатҳи кишварҳои хориҷӣ ва намояндагони созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд ки ин амр барои густариши бештари муносиботи байналмилалӣ ва нақши кишварамон дар арсаи ҷаҳонӣ хеле боло рафтааст. бо мақсади ҷалби бештари сармояи хориҷӣ бо иқтисодиёти мамлакат 20 апрели соли ҷорӣ бо ташаббуси ширкати машварати консалтингии Тоҷсармоя форуми байналмилалии сармоягузорӣ таҳти унвони сармоя ва соҳибкорӣ дар шароити муосири иқтисодӣ баргузор гардид ки дар он бо мусоидати Вазорати корҳои хориҷӣ ва намояндагони дипломатӣ ва муассисаҳои консулии ҷумҳурии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар иштироки зиёда аз 60 сармоягузори хориҷӣ баргузор гардид.
با مقصد اجرای دستور سپارش‌های راهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان جهت اصلاح کمبودی‌ها در فعالیت مقامات اندازی مملکت از جمله ترتیب پیشنهاد الکترونی اعلامیه‌ها، تقویت بخشیدن همکاری شفاف بین اندوسپارنده و اندوسیتوننده، سرتیفیکات امضای الکترونی رقمی برای مانده شده است. ذکر شد ضمن نشست مطبوعاتی کمیته اندازی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان. اینچنین قید گردید که عین زمان زیاد از 94,000 سوبیکت‌های خواجگیدار اعلامیه‌های خود را به این ترتیب به مقامات انداز پیشنهاد نموده ایستادند. در دوره حساباتی برای در سطح زمانوی تشکیل نمودن خدمت‌رسانی‌ها به اندوسپارندگان و باز هم ساده و سبک نمودن جریان اندوسپاری زیاد از 20 عدد مدول ها و زیر مدول های نوی کامپیوتری مورد استفاده قرار داده شدند که اجرای عهدهداری انداز را از جانب اندوسپارندگان آسان، علاقه به واسطه اندوسپارندگان را به کارمندان مقامات انداز کم و در این زمینه به میان آمدن عامل های کروسیونی را محدود می نمایند. متخصصان مرکز تشخیصی منطقوی تاجیکستاندارد در ناحیه شهر توس با مقصد حمایت بخطری بازار استعمالی در دایره کارهای فهماندهی مالهای پس‌صفت و غیر استانداردی و مهلت استعمالشان گذشته از معاملات گرفته طبق طلبات قانون چاره‌اندیشی نمودند. گزارش خبرنگاران ما. یکی از هدف‌های اساسی حکومت جمهوری تاجیکستان تامین بی‌خطری بازار استعمالی، حمایت حقوق استعمال کنندگان، بلند برداشتن سطح زندگی مردم و صفت کار و خدمت‌رسانی میباشد. برای عملگردانی این هدف متخصصان مرکز تشخیصی منطقوی تاجیکستاندارد شهر توس در همکاری زیج با دیگر مقامات نظارتی فعالیت خود را در ناحیه‌های شهر توس، قبادیان، ناصر خسرو و دوستی پرزور نمودند. خبردار می‌کنیم که ما مسئله حمایت حقوق استعمال کنندگان را وظیفه خود گرفته ایم. هر روز نمایندگان ما در بازار نظارتی این محصولات های پس‌صفت را نظارت میکنند. محصولات هایی که با طلبات امروزه مردم ما جواب نیستند از بازار و نقطه های خدمت رسانی همه آنها را از معاملات میگیرند. در جایهای سرادم شعارهای اطلاعاتی تاجیکستاندارد آگاه میکند تلفن‌های باوری، ترازوهای سنجشی، قوطی عرض و شکایت‌ها در خدمت استعمال کنندگان قرار داشته، فروشندگان صاحبکاران با لباس یگانه کاری نشانی سرسینگی تامینند. از این همکاری مسئولین بازارها قناعتمند بوده تلاش می‌ورزند که صفت کار و خدمت رسانی را باز هم بلند بردارند. به خاطر تازه نگاه داشتن مال و محصولات در بازار وارد میشدگی برای به خطر بودن به طلبات قانون‌ها و استانداردها و رگلامنت‌های تکنیکی جمهوری تاجیکستان موافقت کردن، همکاری با مقامات تاجیکستاندارد با متخصصان همه شعبه و بخش‌هایش نقض برای مانده شده است. محصولات خوراکباری که به مغازه و دکان‌ها وارد می‌شوند از تشخیص گذرانده می‌شوند، از نظارت متخصصان گذرانده می‌شود. مال و محصولات کشاورزی هم از طرف متخصصان زیر نظارت گرفته می‌شود. متخصصان بهره بی‌خطری بازارهای استعمالی پیوسته کار میبرند و محصولات پس‌صفت و غیر استانداردی یا مهلت استعمالیش گذشته را از معاملات گرفته نیست و نابود میسازند یا برای دوباره کارکرد برمیگردانند. 1252 نمونه تشخیص گذراندیم که 1252 نمونه 126 نمونه محصولات های غیر استانداردی خطرناک حساب شد که از این محصولات های غیر استانداردی 7 تن و 897 کیلوگرم را تشکیل میداد. بخصوص محصولات قنادی، آبهای تشنه‌شکن، مشروبات اسپریتی، قهوه، چای، میوه خشک، لامپ‌های تفسون، بازیچه‌های کودکانه، تخم، محصولات گوشتی با مقدار معین ضمن بردن نظارت دولتی آشکار گردیده از معاملات گرفته شدند تا بازار استعمالی بخطر باشد و حقوق استعمال کنندگان پایمال نگردد. از همه استعمال کنندگان ما خواهش میکنیم همچنین متخصص که حتما در وقت خریداری مال حتما با گویم که مهلت استعمالی همون محصولات نگاه کنند، سرتیفیکات مطابقت مال رو پرسان شوند. در حالتی که ما همه کسا استعمال کنندگان در یک جایگی اگر کار فعالیت کنیم بازار استعمالی ما خیلی تازه میشه. در یک جایگی برای بی‌خطری بازار استعمالی جدی باید کار برد تا سالمی جامعه حفظ کرده شود.
дар доираи тадбирҳои ободонию созандагӣ ва боз ҳам ободу зебо гардонидани ватан дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷониби соҳибкорони ноҳияи Рӯшон иншооти таъиноти гуногун бунёду навсозӣ карда мешавад. маҳз дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба бахши хусусӣ аст ки дар ноҳия аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Фарид Навбаҳоров иншооти нави хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуд. гузориши хабарнигорони мо. дар арафаи таҷлили 28-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Хуф аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Фарид Навбаҳоров тарабхонаи замонавии дари хешро ба рӯи мизоҷон боз намуд. корҳои сохтмонӣ дар ин ҷо моҳи декабри соли 2015 оғоз гардида бо масрафи зиёда аз $90,000 амрикоӣ дар соҳили рудхонаи 5 иншооти замонавӣ барои 300 ҷои нишаст бунёд карда шуд. дар тарабхона гузарондани тӯю тамошо ҳамчунон чорабиниҳои фарҳангиву маърифатӣ баргузор карда хоҳад шуд. мутобиқи иттилои масъулини ҷамоати деҳоти Хуф бунёди иншоо тибқи нақша чорабинии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сурат гирифта сари вақт ба анҷом расонида шуд. яке аз таъкидҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҷиҳати зебо намудани рӯстаҳои кишвар мебошад ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ ҷонибдорӣ пайдо намуд. сохтмони чунин иншооти замонавӣ имкон медиҳад ки хизматрасонӣ ба сайёҳону меҳмонон боз ҳам беҳтару хубтар гардад. ساختمان این انشاءات ما طربخانه نوبهار که با تشبث صاحبکار فرید نوبهار به استفاده داده می شود یکی از دستاوردهای استقلالت می باشد. باید ذکر نمود که مرکز جماعت دهاتی خوب با سیاست سازنده پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان و چوراندیش‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ناحیه سیمای خود را کاملا دیگر نموده روزگار دهاتیان نیز کاملا تغییر یافته ایستاده است. در افتتاح انشاءات رهبریت ولایت مختار کوهستانی بدخشان در نزد حاضرین برآمد نموده ذکر داشت که صاحبکاران وطنی در برابر حکومت جمهوری تاجیکستان مقامات اجرایی حکومت دولتی در پیشبرد کارهای آبادانی سازندگی بنیاد انشاء دارای تعیینات گوناگون سهم ارزنده می‌گذارند. ما افتخار داریم که امروز صاحبکاران از ناحیه روشن فرید نوبهارov در این راستا سهم ارزشمندی خود را گذاشته است که باعث دستگیری و نمونه عبرت برای صاحبکاران ولایت میباشد. ما هر سپاس میکنیم با پیشوای معظم ملت که برای صاحبکاران چنین امکانیت‌ها را فراهم آورده است تا که آنها کار و فعالیت نمایند. مز با زحمت چنین جوانانی با آر و ناموس دیار کوهستانی بدخشان نیز آباد خواهد گردید. дар ноҳияи лағш тавассути иқдомҳои дастаҷамъона роҳҳои маҳаллӣ марҳила ба марҳила таъмиру навсозӣ гардида мушкилоти дар ин самт ҷой дошта бартараф карда мешаванд. сокинони ҷамоати деҳоти муксуи ноҳия ба ҳашар баромада зиёда аз 4 километр роҳи мошингарди ҷамоатро таъмиру сангфарш намуданд. нуриддини қурбон ва баҳриддини исомиддин аз раванди корҳои ободонӣ аз ноҳияи лағш гузориш медиҳанд. ساکنان اظهار می‌دارند که همساله با سبب بارشات راه‌های محلی خراب گردیده در این سمت رانندگان با مشکلی روبرو می‌شوند. با این مقصد ساکنان جماعت دهات مکسو به حشر برآمده راه ماشینگرد را تعمیر و نوسازی و سنگفرش کرده ایستادند. راه تعمیر طلب با سهم خود ساکنان سنگفرش کرده شده برای رفت و آمد نقلیات شرایط مساعد فراهم آورده می‌شود. همین راهی که ما انا کار کرده ایستادیم این راه بین دو جماعت کلانترینی همین ناحیه میباشد که جماعت لغش و جماعت مکسو که در مسافه 13 کیلومتر همین طول کشیدگی است. ما هر سال با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه دستگیری تکنیک‌های وزارت نقلیات همین راه را هر سال 2 بار 3 بار پورا تعمیر میکنیم. اهالی مبلغی برای گذراندن معرکه‌های عزاداری جمع کرده خویش را در کارهای آبادانی مخصوصا تعمیر و نوسازی کردن راه‌ها صرف میکنند. عین زمان ساکنان کارهای آبادانی سنگفرش کردن راه و تخت و هموار کردن آن را با استفاده از تکنیک‌های مؤسسه نگهداری راه‌های منطقه لغش وسعت میبخشند. دسترسی داشتن ساکنان با تکنیک‌های راهسازی بود که امروز در تعمیر و سنگفرش کردن راه‌های تعمیر طلب محلی سهمگذاری میکنند. تشبث‌های سازنده ساکنان قابل دستگیری بوده از تعمیر برآوردن راه‌های ولنگار بر رفت و آمد به مشکلی رانندگان و مسافران مساعدت می‌کند. همه روزه توسط راه‌های محلی نقلیات زیادی بارکش و سبک‌رو رفت و آمد می‌کنند. در آینده در دایره وسعت بخشیدن کارهای سازندگی از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه لغش در همکاری با ساکنان تشبثکار برای در سطح بلند پیشواز گرفتن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در دیگر جماعت دهات ناحیه راه‌های محلی تعمیر و نوسازی گردیده به رشد دهات اعتبار جدی ظاهر می‌گردد. نوریددین قربان، بهرالدین اسمانی‌دین، فیروزی موسی از ناحیه لغش برای برنامه اخبار.
با استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر حصار تدبیرهای بنیادکاری وسعت داشته انشاءات تعیینات گوناگون با تشبث مقامات اجراییه و جلب صاحبکاران محلی بنیاد یافته شرایط مساعد کاری و خدمترسانی بهتر به اهالی فراهم آورده شده است. گزارش از شهر حصار. марказҳои саломатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, мактабу синфхонаҳои иловагӣ, марказҳои хизматрасонӣ, ҳаммом, сартарошхона, кошонаи ҳусн барои занон, марказҳои омӯзиши забонҳои хориҷӣ аз зумраи иншоотҳоянд, ки бо саҳм ва дастгирии соҳибкорони деҳа инчунин ба тариқи дастаҷамъона аз тарафи сокинони деҳаҳои ҷамоати хонақои кӯҳӣ сохта мешаванд ва аллакай қисме аз онҳо дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. ба хотири он ки 9 сентябри соли 2021 30-солагии истиқлолияти комили кишвари азизамон дар сатҳи баландтарин таҷлил мегардад. корҳои ободонӣ, созандагӣ ва бунёдкорӣ дар деҳаҳо дар сатҳи хеле хуб ва дар баъзе деҳаҳо дар сатҳи баланд қарор дорад. ин роҳ аз сабаби боришоти зиёд дар фасли сармо хароб гардида имкони рафтуомади сокинонро ба маркази шаҳр халалдор месохт. ҳамакнун бо саҳми соҳибкори деҳаи мазкур Каримов Холмаҳмад дар ҳамдастӣ бо бошандагони деҳа пул дар қитъаи селфаро сохта шуда мушкили сокинони деҳа низ бартараф карда шуд. насби трансформатор, рангубори кӯчаву маҳал, сохтани ҷӯйборҳо ва роҳравҳо аз корҳоеанд ки ба тариқи ҳашар аз тарафи сокинони деҳаҳои ҷамоат ҳамарӯза анҷом дода мешавад. дар ҷамоати деҳоти хонақои кӯҳӣ 115 иншооти ба нақша гирифта шудааст ки сохтумони қисми аз онҳо оғоз шуда, қисмашон ба истифода дода шудаанд. мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 50 деҳаи нилӯи ҷамоати хонақои кӯҳии шаҳри ҳисор дар ҳолати садамавӣ қарор дошт ва инак бо саҳми соҳибкорони деҳа ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор дар муҳлати муайяншуда сохта ба истифода дода мешавад. мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 дар деҳаи шоҳон бошад соли 1936 сохта шуда буд ва инак дар он корҳои барқарорсозӣ шурӯъ шуда дар сурати сохта ба истифода додан имкон аст 260 нафар хонанда дар синфҳои кушоду барҳаво ба таҳсил фаро гирифта шаванд. тадбирҳои ободониву созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии вусъати тоза касб намуданд. дар ҳамин замина дар шаҳри ҳисор низ тадбирҳои созандагӣ идома дошта, чандин иншооти таъиноти гуногуни аҳамияти иқтисодиву хизматрасонӣ дошта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда, дар бештари онҳо корҳои сохтмонӣ идома доранд. дар ҷамоати деҳоти Мирзо Турсунзодаи шаҳри ҳисор низ иншооти зиёде бунёду навсозӣ мешаванд, ки боиси боз ҳам ободу зебо гардидани ин деҳот хоҳанд гашт. дар ҷамоати деҳоти Мирзо Турсунзодаи шаҳри ҳисор тибқи нақша то соли 2021 35 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. аз ин шумора соли 2018 6 адад ба истифода дода шуд, ки иборат буданд аз марказҳои савдо, бунгоҳҳои тиббӣ ва дигар иншооти хизматрасонии иҷтимоӣ. дар 6 моҳи аввали соли 2019 бошад 7 иншооти дигар низ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. тавре гуфта шуд, иншооти мазкур дар доираи иҷрои дастури супоришҳои роҳбарияти давлати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ бунёд ёфта, шароити мусоиди корӣ ва хизматрасонии бехатар ба аҳолӣ ва ниёзмандон дар он мавҷуд аст. дар тамоми деҳаҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти Мирзо Турсунзода чӣ синфхонаҳои иловагӣ, чӣ рангбор намудани хонаҳои иловагӣ, хонаҳои иstiqomatӣ бо як завқи болида рафта истодааст. айни ҳол бошад дар деҳаи Даҳбед бо кандани чои амудӣ 70% деҳаи Даҳбед ва намуна бо оби ошомаданӣ таъмин мегардад, ки ин як пешрафти худи ҳамон деҳаву деҳоту ҷамоат мебошад. дар деҳаи Садоқат муассисаи таълими умумии асосии рақами 92 бошад 4 синфхонаи иловагӣ рафта истодааст, ки аз худи тарафи ҳам аҳолии деҳаи Садоқат сохтмонаш рафта истодааст. дар деҳаи Равшандилон бошад бунгоҳи тиббӣ ва маркази савдо рафта истодааст, ки бар рӯзҳои наздик сохта ба истифода дода хоҳад шуд. ҳамчунин ҳайати гурӯҳи кори баъди шиносоӣ бо корҳои сӯзандагӣ дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат аз аҳволи ятимони кул ва собиқадорон хабардор шуда, онҳоро бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ намуданд. сокинони ифтитоҳи иншооти мавҷударо тӯҳфаи арзандаи ҳукумати мамлакат бахшида ба солгарди истиқлолияти давлатӣ арзёбӣ менамоянд. дар ноҳияи Варзоб тадбирҳои ободониву созандагӣ вусъат дода мешавад. имрӯз дар доираи корҳои ободонӣ барои тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист, роҳу кӯчаҳо сокинон ба ҳашари умумӣ баромада ду шафати роҳ ва назди муассисаву хонаҳои истиқоматиро аз партов тоза намуданд. гузориши хабарнигорони мо.
дар ноҳияи варзоб баробари бунёду навсозии иншооти зиёди хизматрасонию маишӣ ҳамзамон корҳои ободонӣ ва тозаву озуда намудани муҳити зист вусъат дода мешавад. дар корҳои ободонӣ ва тозаву озуда нигоҳ доштани муҳити атроф, кӯчаву маҳалла ва душафати роҳҳои мошингард сокинони ноҳия низ саҳми арзанда доранд. имрӯз бо мақсади ҳифзи муҳити зист аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи варзоб ҳашари дастаҷамъона ташкил гардид, ки дар он сокинони деҳоти Чорбоғ, Лӯчоб ва деҳоти ба номи Садриддин Айнӣ саҳм гузоштанд. иқдоми тоза кардани назми маҳалли зист, душафати роҳҳои автомобилгард ва дигар мавзеъҳо бо ҷалби сокинон дар деҳаи Якачуғуз, мавзеи Оққул, деҳаи Кӯсатароши Боло, Дурчашма ва деҳоти ба номи Садриддин Айнӣ амалӣ карда шуд. дар ин рӯз ҷавонон низ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ дар ин маърака иштирок карда саҳми худро дар ободӣ ва тозагии муҳити зист гузоштанд. дар доираи корҳои ободонию созандагӣ баҳри истиқбол пешвозгирӣ 28-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар ҳамаи деҳаҳои ҳудуди ҷамоат дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб ва нақшаи чорабиниҳои ҷамоат ҳашарҳои умумӣ ташкил карда шуда истодаанд. маврид ва таъкид аст, ки аз рӯи нақша ва тадбирҳои ободонии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб корҳои ободонӣ ва тозаву озуда нигоҳ доштани муҳити зист бо ҷалби сокинон ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ гузаронида мешавад. дар ин рӯз аз ҷониби сокинон ду шафати роҳи асосии ҳудуди деҳоти Чорбоғ, Лӯчоб ва деҳоти ба номи Садриддин Айнӣ аз партов ва алафҳои бегона тоза карда шуданд. ҳар рӯзҳои шанбе ва якшанбе дар маҳаллаи мо рӯзҳои ҳамки ҳашар эълон карда шудааст. дар ин рӯзҳо маҳаллаву атрофони роҳи маҳалла тоза карда мешавад. бо назардошти он ки ноҳияи Варзоб минтақаи туристии мамлакат маҳсуб меёбад, анҷоми пайвастаи иқдомҳои ободонӣ ва тозаву озуда намудани кӯчаву маҳалла ва душафати роҳҳо муҳиму саривақтӣ аст. барномаи ахборро идома медиҳем. дар Тоҷикистон 51 корхонаи хурду калони равғанбарорӣ ва 41 корхонаи истеҳсоли орд фаъолият менамояд, ки ин корхонаҳо асосан бо ашёи хоми воридотӣ фаъолият менамоянд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади фароҳам овардани фазои мусоиди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ чораҳои зарурӣ меандешад, ки коркарди маҳсулоти худӣ як бахши ин кор аст. зеро таъмини амнияти озуқавории мамлакат аз тақвияти соҳаи кишоварзӣ вобастагӣ дорад ва аз ҳама муҳим аз 3 ҳиссаи шуғли аҳолиро таъмин менамояд. гузориши хабарнигорони мо. аз шумораи умумии корхонаҳои хурду бузурги ба истеҳсоли равған машғул буда, ҳафтои онҳо бо технологияи пешқадамии коркарди чигит фаъолият мекунанд. иқтидори умумии корхонаҳои ҷумҳурӣ ба коркарди 700 000 тонна чигит баробар аст, ки онҳо метавонанд дар як сол 80 000 тонна равғани растанӣ истеҳсол намоянд. ҳоло бо сабаби нарасидани ашёи хом яъне чигит, корхонаҳои дар ин самт фаъолияткунанда муваққатан аз фаъолият боз мондаанд. 59 корхонаи санъатӣ ки ба истеҳсоли равған машғуланд, дар 6 моҳи аввал 10,000 тонна равған истеҳсол карда шуд. дар самти истеҳсол ва таъмини равған бисёртар ин аз ҳисоби воридо таъмин карда мешавад. соли гузашта барои мисол соли гузашта дар ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол карда шуд ҳамаги 150,000 тонна чигит. аз ин 150,000 тонна албатта як қисмонро барои коркарди такрорӣ, барои коркарди пахта, барои кишти пахта истифода мебаранд. аз ҳамин 130,000 тоннаи он ба коркарди санъатӣ ва барои истеҳсоли равған сафарбар карда шуда буд. бо самар истифода бурдани заминҳои лалмӣ яке аз манбаъҳои асосии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ буда, парвариш ва истеҳсоли зироатҳои равғандеҳ аз қабили зағир, маъсар, офтобпараст, кунҷит ва чормағзи заминӣ имкон медиҳанд, ки аҳолии кишвар бо равғани истеҳсоли ватанӣ таъмин бошанд. омори кишоварзӣ ҳамасола майдони кишти зироатҳои равғандиҳандаро дар кишвар зиёд нишон медиҳад. дар натиҷаи ворид ва татбиқи технологияҳои муосир дар истеҳсолот, шумораи корхонаҳои ордбарорӣ низ ба 41 адад расонида шуда, иқтидори коркарди 2,5 миллион тонна гандум фароҳам гардидааст. тибқи иттилои масъулини соҳа, ҳиссаи гандуми воридотӣ дар корхонаҳои саноатӣ бештар буда, коркарди гандуми дохилӣ хеле кам аст. дар оянда кӯшиш кардан дар кор ки умуман тамоми истеҳсолот аз ашёи хоми худи Тоҷикистон шавад. агар ғаллаи ватанӣ бошад, боз хубтар мешавад. барое ки ғаллаи ватанӣ бошад, арзонтар мешавад ки нархаш.
соҳаи кишоварзӣ кафили таъмини амнияти озуқаварӣ буда бе татбиқи арзишҳои илмӣ дар истеҳсолот наметавон рушди устувори онро таъмин кард. дар ҳамин асос ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади фароҳам овардани фазои мусоиди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ чораҳои зарурӣ меандешад ки коркарди маҳсулоти худӣ як бахши ин кор аст. садҳо гектар заминҳои пахта, беда ва боғоти деҳаи навбаҳори ҷамоати деҳоти обшорони ноҳияи Масчо аз сабаби танқисии оби полезӣ рӯ ба хушкшавӣ доранд. новобаста ба муроҷиатҳои такрорӣ ба масъулони ноҳия мушкилоти хоҷагиҳо, таъминот бо оби полезӣ ҳал нагардида боқӣ мондааст. аз вазъи воқеӣ ва мушкилоти деҳқонон дар ноҳияи Масчо Маҳмуд Аҳмадзода ва Илёси Бобоҷон гузориш омода намуданд. мавзеи навбаҳори ҷамоати деҳоти обшорони ноҳияи Масчо дорои заминҳои зиёди корами обӣ буда, кишоварзоне ки дар ин минтақа ба кишту парвариши пахта, сабзавот, полезӣ, ғалладона ва беда машғуланд, заминҳои ин мавзеъро ҳосилхез арзёбӣ мекунанд ва ба гуфтаи онҳо солҳои гузашта ҳосили хуб ҳам ба даст меоварданд. аммо имсол як қисмате аз ин заминҳои кишоварзӣ ки тариқи канали янтоқ сеҳ обиёрӣ мешаванд, аз танқиси оби полезӣ, саривақт ва дар муҳлат обиёрӣ нашудани зироатҳо, пахтаю бедаи хӯроки чорво аз инкишофу ҳосилмандӣ боз монданд ва муроҷиатҳои такрории саҳмдорону аъзои хоҷагиҳо ба масъулини ноҳия мушкилот ҳалли худро наёфтааст. хоҷагиҳои ба номи Ризқ, Давронзода, Абдуллозода, Нӯширавон, Амирбеков, Абдушукур Мирзоев ва дигар хоҷагиҳои ин мавзеъ ки пахтаю беда ва дигар зироати кишоварзӣ кишту парвариш менамоянд, ҳар кадом хоҷагиҳо беш аз 10 гектар замин доранд. пахтаи заминҳои хоҷагиҳои номбурда қисман шукуфта, қисми дигар ҳосил бастанд ва бисёре аз ниҳолҳои пахта аз беобӣ пажмурда шуданд. об дасат карда нашуд. дар ҳамин шимрӯз бояд пахта намешукуфт, барои он ки вай тайёр набуд барои шукуфтан. дар хоҷагии деҳқонии Давронзода ки беш аз 5 гектар пахта кишт гардидааст, то ин давраи рӯзҳои гармии фасли тобистон ва пахта як бор оби барориш ва ба таври нокифоя оби баъди озуқа дода шудаасту халос. 4 гектар майдони бедаи хоҷагӣ бошад, рӯз аз рӯз зарду хушк мешавад. аммо ями апрел пахтаро куштем, худаш баромад. ами коркар кардем, омадем анки якум об достад. пахта шукуфтагӣ. ҳосилнокиш кам меша. чигиташ пуш мебиёд, чиндинаш ҳам қим меша. дар хоҷагиҳои ба номи Абдуллозода ва Нӯширавон Амирбеков ки бештар аз 30 гектар замини корам доранд, ҳолат аз ин ҳам бадтар аст. таври кишоварзон иброз доштанд, имсол бо паст омадани обу ҳаво, боришоти зиёди фасли баҳор чигити тухмаи нави хориҷӣ ки 7-7.5 сомонӣ харидорӣ шудаю кишт гардидааст, инкишоф наёфт ва хоҷагиҳо дубора хароҷоти зиёд намуда пунбадона кишт намуданд ва то ин давра коркард, шонакунӣ, ғизодиҳӣ гузарониданд ки ҳамаи ин заҳматҳо самар оварад. ҳар сол шартному мекунем, пешпардохт мекунем, ба умедем ки пахта мекорем, ягон чи мегирем, корбарӣ мекунем. чили тобистон, аммо ин тараф як бор об гирифтем, наметиҳанд, об наметиҳанд, намедонам айб дар куҷо бошад. чанд боре ҳукумати ноҳия шахсои масъул давай мекунад ки раве корбарӣ кунед, хуб мегӯн, корбарӣ намекунад. заминҳои корами ин хоҷагиҳо ки тариқи канали янтоқ сеҳ оби полезӣ мегирифтанд ва 3 сол пеш аз канал дар масофаи зиёда аз 2 километр хати об кашида заминҳоро обёрӣ карданд. аз сабаби набудани об дар канали янтоқ сеҳ ин хати об имрӯз истифода намешавад ва ҷӯйборҳои байни хоҷагӣ ҳам хушк мебошанд. барои ҳар як гектар то ҳамин рӯз 1200-1300 сомонӣ хароҷот шуд. хароҷоте ки дар ин замин кардем, сентинер умедвор нестем мо дигар. дар майдони 10 гектар беда дорем. ҳоли аҳволи беда сухта рехтагӣ аст. аз 70 хоҷагиҳои деҳқонии ин минтақа 60 хоҷагӣ барои обёрии заминҳои корами хоҷагӣ бо ассотсиатсияи истифодабарандагони оби деҳқон шартнома доранд ва мебоист ассотсиатсия дар ҳамкорӣ бо хоҷагии оби ноҳия кишоварзонро бо оби полезӣ таъмин мекард. дар 15 рӯз об зиёд шудагӣ, ҳамин биям каналҳои алаф зеркардагӣ об гирон оварда натонистанд. дар сурати об пайдо шавад, агар мо ба ино ҳатман об расонда метавонем, агар пайдо шавад. масъулини идораи беҳдошти замин ва обиёрии ноҳияи Масчо мавҷуд будани мушкилоти норасоии оби полезиро тасдиқ доранд ва таври иттилоъ доданд барои омодагӣ ба мавсими соли 2019 таъмиру таҷҳизонидани пойгоҳҳои обкашӣ, тоза кардани каналу ҷӯйборҳо аз ҳисоби буҷети давлатӣ 700 000 сомонӣ ҷудо шудааст ки барои таъминоти оби полезӣ истифода намуданд. канали калони ноҳияи Масчо ба иттилои масъулин имрӯз аз об пур буда, ҳаҷми интиқоли об мисли солҳои гузашта мебошад ва таври мушоҳидаҳои мо нишон дод, як сабаби асосӣ ба нуқтаи муайян
то канали антохси нарасидани об, ин тоза набудани канал аз лоиқаи алафҳои худрӯй, сари вақт чораандешӣ накардан аз ҷониби масъулини дахлдори ноҳия ва тақсимоти нодурусти об мебошад. дар ин рӯзҳои фасли тобистон дар заминҳои кишоварзии дигар шаҳру ноҳияҳо кишти такрории зироатҳо бо мақсади таъмини аҳолии кишвар бо маҳсулоти зарурӣ ҷараён дорад, вале дар ин мавзеъ ки дорои садҳо гектар замин мебошад, аз норасои оби полизӣ рӯ ба талафиёбӣ овардани ҳосил деҳқононро ба гирифтани ҳосили баланд ва гузаронидани кишти такрорӣ ноумед кардааст. ба ҳисоби деҳқонони пахтакори ноҳияи Масчо дар ин мавзеъ ҳар як ниҳоли пахта аз 30 то 40 кӯрак бояд бандад. Аммо тавре ки мо ба вазъу ҳолати нашунамои имрӯзии пахта дар ин хоҷагии Анӯширавон шинос шудем, ҳар як ниҳоли пахта аз 2 то 5 кӯрак бастааст ки ин ба ин деҳқонони ин мавзеъ ба ҷои фоида зарар меоварад. пас суоли посух мехоҳад ки то ба ин ҳад расидани ҳолат чораандешӣ нашуд, дар оянда ислоҳ мешавад ва ё ҳамин гуна давом ёфта ин мавзеъ ба биёбон табдил меёбад. маҳмуд аҳмадзода, Илёси Бобоҷон, ноҳияи Масчоҳ барои барномаи ахбор. дар ноҳияи шаҳри нав иди харбуза баргузор гардид. дар ин чорабинӣ аз ҷониби хоҷагидорони ноҳия намудҳои гуногуни харбуза ба намоишфурӯш гузошта шуда буд. иқлими ноҳия барои парвариши харбуза ва дар маҷмӯъ полезӣ мувофиқ аст. ин аст ки деҳқонон ба парвариши харбуза ҳавасманд буда дар баробари таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти полезӣ аз ҷумла харбуза бо фурӯши онҳо фоидаи хуби иқтисодӣ мегиранд. гузориши хабарнигорони мо. дар ноҳияи шаҳри нав дар баробари корҳои созандагию ободонӣ роҳбарияти ноҳия ба хотири ҳавасмандгардонии кишоварзон ва таъмини бозори истеъмолӣ бо сабзавоту полезиҳо фестивали харбузаю тарбузаро гузаронида беҳтарин хоҷагидорону кишоварзонро даъват намуд. мавриди зикри хос аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳким бахшидани соҳаи кишоварзӣ ки бахши аслии иқтисоди миллиро ташкил медиҳад, ҳамеша тадбирҳои заруриро мавриди амал қарор медиҳад. ин аст ки дар Тоҷикистон сол ба сол занбурпарварӣ ва парвариши маҳсулоти полезӣ махсусан харбуза ва тарбуз тақвият дода мешавад. дар ноҳияи шаҳри нав низ ба ин бахшҳои соҳаи кишоварзӣ диққати махсус медиҳанд. иқлими ноҳия низ барои парвариши харбуза ва дар маҷмӯъ полезӣ мувофиқ аст. ин аст ки деҳқонон ба парвариши харбуза ҳавасманд буда дар баробари таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти полезӣ аз ҷумла харбуза бо фурӯши онҳо фоидаи хуби иқтисодӣ мегиранд. сокинону меҳмонони шаҳр гурӯҳ ба идгоҳ омада аз ин ҷо бо нархҳои дастрас харбуза ва асал харидорӣ менамуданд. дар ноҳияи шаҳри нав дар майдони 1580 гектар зироат киш карда шудааст ки аз ҷумла 100 гектари онро майдонҳои харбузаи тарбуз ташкил медиҳад. деҳқонони ноҳияи мо он ҳосилҳои дастранҷи худашонро ба марази тамошо гузоштанд ва имрӯз умуман кишти полезӣ дар баробари кишти сабзавот ва дигар намуди кишти зироатҳо дар ноҳия яъне рушд ёфта истодааст ва ҳаминро қайд кардан ба маврид аст ки деҳқонони мо имрӯз дар шукронаи он аст ки имрӯз замин ба деҳқон аст, ба дасти деҳқон расидааст ва деҳқон дар интихоби тухмӣ хато намекунад. дар баргузории фестивали харбузаю тарбуз деҳқонони хоҷагиҳои тарбузаи харбузакор даъват гардида ҳар кадом маҳсулоти истеҳсол намудаашонро ба марази намоиш гузошта пас аз маърака бо нархҳои дастрас пешниҳоди сокинону меҳмонон гардониданд. дар фестивали мазкур мусобиқаи ки зуд ва зиёд харбузаи тарбуз мехӯрад доир гардид ки ғолибони мусобиқаро доварон муайян намуда бо тӯҳфаҳои пулӣ сарфароз гардонданд. дар хотима ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳия ба ҳозирин консерти дилнишин намоиш доданд. ҳосилнокии боғу тогзор ва сабзавоту полезиҳо дар ҳама шаклҳои хоҷагидории шаҳри Турсунзода имсол фаровон ба назар мерасад. ҳамарӯза хоҷагидорон даҳҳо тонна сабзавоти тару тозаро ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат ворид намуда, ҳамчунин ба хориҷи кишвар низ содирот мекунанд. гузориши хабарнигорони мо. дар ҳама шаклҳои хоҷагидории шаҳри Турсунзода 2600 гектар кишти сабзавот гузаронда шуд ки ҳосилнокии 338 сентнериро ташкил дода кишоварзон дар таъмини бозорҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат фаъолона саҳм мегузоранд. замини боғу тогзор ки дар маҷмӯъ зиёда аз 4000 гектарро ташкил медиҳад имсол ҳосили фаровон дорад. ҳамарӯза аз шаҳри Турсунзода даҳҳо тонна сабзавоти тару тоза ҷамъоварӣ гардида дар баробари таъмини фаровонии бозорҳои дохил инчунин ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. дар шаҳри Турсунзода нисбати соли гузашта кишти помидор дар майдони 338 гектар дар кишти асосӣ ва 120 гектар дар кишти такрорӣ гузаронда шуд ки нисбати соли гузашта 110 гектар зиёд мебошад ва аз мувофиқ омадани боду ҳаво имсол кишоварзон тавонистанд ҳосили дилҳо ба даст оварда дар бозор
бо нархи арзон ба фурӯш бароранд. дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳамзамон ҳосили помидору бодиринг ва дигар номгӯи сабзавот хеле фаровон буда. барои ба фурӯш баровардани маҳсули меҳнати кишоварзон роҳбарияти шаҳри Турсунзода тадбирҳои саривақтӣ меандешанд. дар деҳоти ҷура Раҳмонови шаҳри Турсунзода ташкили бозори деҳқон имкон фароҳам овард ки хоҷагидорон бевосита маҳсулоти кишоварзиро дар наздиктарин фурсат ба фурӯш гузоранд. дар ҳудуди ҷамъияти ҷури Раҳмон мо деҳқонбозор ташкил кардем ки дар мардум ки деҳқонҳо камтар сабукӣ бошад маҳсулоти худчона дар деҳа ба фурӯш бароварда дар Душанбе, дар Хатлон, дар Ашт маҳсулоти худчона содирот намуда бозорро таъмин карда истодааст. ин тадбир барои фаровонии бозорҳои дохил мусоидат намуда ҷиҳати бо нархи дастрас ба аҳолӣ пешниҳод намудани маҳсулоти кишоварзӣ замина хоҳад гузошт. ҳамарӯза ба бозори деҳқон даҳҳо тонна сабзавот ва меваҳо ворид карда мешавад ки тавассути воситаҳои нақлиёт ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат интиқол меёбад. истифодаи мақсаднок ва оқилонаи замин дар шаҳри Турсунзода имкон фароҳам овард ки деҳқонон то 2 ё 3 ҳосил гиранд. хоҷагидорони шаҳри Турсунзода ба ярмаркаҳои фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ки дар шаҳри Душанбе сурат гирифт бештар аз 90 тонна маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ворид намуданд. обу ҳавои мусоиди соли равон имкон фароҳам овард ки дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳри Истарафшан раванди кишту парвариши зироат дар сатҳи хуб бароҳ монда шавад. имрӯзҳо дар баробари ҷамъоварию захираи хошок, коркард ва ғунчини картошка деҳқонону барзгарон машғули кишти такрорӣ ва ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳо ҳастанд. гузориши Мазбути Бобозода. самти кишоварзии шаҳри Истарафшан имрӯз шабеҳи идгоҳ аст. зеро дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ва алахусус миёни саҳмдорони зиёда аз 10 000 адад хоҷагиҳои деҳқонии инфиродии оилавӣ, корҳои дарову ғунучин ва захираи хӯрок селшира ва дуруси чорво, коркард ва ҷамъоварии ғалладонагиҳо, картошкаи сабзӣ бо ҳисси ифтихор аз ватану ватандорӣ ва боз ҳам беҳтар гардондани сатҳи зиндагию фароғати аҳли оила бо авҷ идома дорад. зикри ба маврид аст ки бо вуҷуд дар доманакӯҳҳо ҷойгир будани 10 820 гектар замини ҳудуди ҷамоати деҳот масъалаи оби полизӣ дар ин макон душвор аст. аз ин миқдор танҳо зиёда аз 1000 гектар мазраа обӣ асту халос. аз ҳамин хотир саҳмдорон бештар ба кишти ғалладонагиҳо шуғул меварзанд. тирамоҳи соли гузашта дар майдони 310 гектар ва аввали баҳори соли равон бо мақсади ба даст овардани ҳосили фаровон дар майдони зиёда аз 2000 гектар кишти ҷаву гандум дойр карда шуд. имрӯз бо ҷалби зиёда аз 30 адад комбайн дарави ғалла вусъат меёбад. алон зиёда аз 500 гектар ғаллазор худсифат даро карда зиёда аз 1000 тонна ғалла ва ҳамин миқдор хӯрокчорвоз захира карда шудааст. ҳосилнокии ҳар гектар майдон ба ҳисоби миёна 30 сентнериро ташкил медиҳад. саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Бобо Абдулатиф бинобар ҳангоми кишт истифода кардани тухмии беҳтарини ба шароити маҳал мутобиқ гардидаи Краснодар 99 ки аз корхонаи тухмисанҷии шаҳри Исфара ворид карда шудааст, аз ҳар гектари 3.6 гектар майдон ба ҳисоби миёна 70 сентнери гандуми аълосифат ба даст оварданд. айни ҳол дар рави ғалладонагиҳо омаром идома ёфта истодааст ки аз ҳар гектар ба ҳисоби миёна 30-40 сентнери ғалладонагиҳо рост омада истодаанд ки ин сабаби асосии баланд будани ҳосилнокӣ дар соли ҳамин 2019 ин аз шаҳри Исфара тухмиҳои аълосифат ворид карда шуда буд. зиёда аз 1000 гектар мазраи обии ҳудуди ҷамоати деҳот ки ба саҳмдорони 662 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ тақсим карда шудааст, танҳо ҷиҳати кишти картошкаи сабзӣ истифода карда мешавад. бо мақсади коҳиш додани воридоти картошка аз хориҷи кишвар ва ба танзим даровардани нархи ин зироат дар бозори дохилӣ ба ҷои 321 гектари дурнамо соли равон дар майдони 437 гектар кишти картошка гузаронда шуд. саҳмдорони хоҷагиҳо ҳини кишт аз тухмиҳои серҳосилу ба шароити маҳал мутобиқ гардида истифода карданд. аз ҳамин ҷиҳат нашуноmaи картошка дар ҳамаи минтақаҳо қонеъкунанда буда дарак аз ҳосили фаровон медиҳанд. заминҳои картошкаи сабзӣ бо қувваи 45 адад чоҳи амудӣ обёрӣ карда мешаванд. ҷиҳати ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои партову бекорхобида ва аз гардиши кишоварзӣ баромада саҳмдорон ҳамасола аз ҳисоби фоидаи софи ба дастомада чоҳҳои нави амудӣ кофта мавриди истифода қарор медиҳанд. саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Тӯйчибобо соли равон пас аз мавриди истифода қарор додани чоҳи нави амудӣ ки дар ҳар сония 35 литр оби полизии 3 сол месозад 7.5 гектар замини партовро ба гардиши кишоварзӣ ворид намуда кишти картошка гузаронданд. ҷиҳати боз ҳам беҳтар сохтани сатҳи зиндагии хеш кишоварзон дар заминҳои аз ҳосил холӣ шуда кишти такрории зироати хӯрок сабзи чорво, сабзию арзан ва ҷави сулӣ дойр карда истоданд. Мазбути Бобозода барои барномаи ахбор аз шаҳри Истарафшан. бинандаҳои гиромӣ, чунин буданд хабаргузоришҳое ки то ин лаҳза ҳамкорони мо омода намуданду манзури шумо намудем. хайр,
سلامت باشید.